ҳозир мебинем ки дар об месӯзад ё ки намесӯзад. 8490 рубл. дута телефони популярные ки ҳаматони телефонҳоро жда доштем. Барои шуморо патоки навш овардем. Телефони Itel A70 ва телефони Tecno Camon 40 Pro 5G. нархоша, коробкаша ҳамаша барои шумо гам мезанам ва хитон ба ҳотиен ки дар нархои худаш меарза ё ки намеарза. Дар ин нархо ку ин телефонҳоро как гуфта ки шумо ҳаматон падарка гирифтесен. Телефони Itel A70 сар мекунем A70. телефони Itel A70 бошад дохили комплектатсияшда якта чихоли максефдор дора ранги iPhone ай. телефонам дизайнаш пашти ба занои iPhone 15 Pro, 15 Pro Max 16 монандай ва таига кабелу блоки оригинал ай компанияи Itel худаш дора. телефон бошад дизайн телефона бинед чӣ хел телефон дизайн дора. хитон баҳоҷен дизайнша свети сабз, свети голд, сиёҳ, кабуд любой намуд расветкаш мешава ва тарзи кор кардани телефона бинед ки телефон чӣ хел плавни экран кор мекунад 90 Гц ва 13 мегапиксел камера 8 мегапиксел фронтальна камера дора. хитон бинед ки телефон чӣ хел качествени камера мекунад. ҷози ҳайата ки телефон Type-C калонкаш боша фақат тарафи поён мешава. хубии дар чия ки ин телефон арзонай. нархи телефон 8556 дар магазини Realfon 8490 рубл. агар худат айрӯи ҳамин видео омада бошӣ метавонӣ ки ба ҳамин нарх хайрдорӣ кунӣ. может нархи бо арзонтар шава ё ки қимат шава. лучи ҳамин видеоро саханед ки шутобе ки ба ҳамин 8500 рубл дар магазини Realfon ҳамин телефона хайрдорӣ кунӣ. ин телефон дорони об дар кор намекунад. мо ин оба просто так овардагӣ нестем. ин оба мо овардагем барои телефони Tecno Camon 40 Pro ра ки ҳозир мебинем ки дар об месӯзад ё ки намесӯзад. хуб мегзарем ба телефони Camon 40 Pro. дар дохили комплектати телефон нехел чихолои дизайнерски мешава пластик. як таига 45 ватта бистрая зарядка блокбитани ай компанияи Tecno, як таига кабели USB ба Type-C боша ай компанияи Tecno мебурояд. мегзарем ба дизайни телефон. дизайни телефона бинем ки сета камера, якта спишка ранги телефонои Samsung S24 ва S25 Ultra метова. ин телефон боша калонкаи телефон стереодинамика ҳам ай тарафи поён ва ҳам ай тарафи боло мехонад. камераи основной телефон 50 мегапиксели стандартна ки одама пашти хеле живой нишон метиҳад. хитон бинем ки телефон чӣ хел камера мекунад. хуб мегзарем ба камераи телефон. мана хитон бинем чанд икс пеш мебура ва чӣ хел качествени камера мекунад. 50 мегапиксели стандартни. экрани телефон 1.20 не. экрани телефон 144 Гц супер AMOLED кор мекунад ки процессори телефон Mediatek Dimensity 7300 мешава. батарейкаи телефон боша батарейкаш гап нестай барое ки батарейкаш 5200 мАч мешава ки ҳисоби заряд худо хоҳад ягон танқисӣ намекашен. ва ин телефон боша чӣ хел кунед дохили комплекташда ҳама чиз дора. ин телефон дар дохили обам кор мекардад. дай худо хоҳад ҳозир месанҷем. бё бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. сух пулса намета мешава. опа дохили об дамондем. чӣ хел десен худо хоҳад ай об мекушем. хуб мебинем ки телефон дар ягон кор шидагӣ ё ки шидагӣ нестай. любой телефона вақте ки ай об гирифтен просто як бор метакем барое ки мабодое ки агар ки металлӣ боша ҳам поёнаш мож занг занаш мумкин аст. ба ҳамин хотир такида пуф карда қоқ карданатон ҳатмӣ ай. ма чӣ хел мебинем телефон 100% кор кардесай. чӣ хеле ки дар қоқиш кор мекард дар таришан ҳам хел кор карда дар дистан тарам боша ин телефон кор мекунад. агар нархи телефонро фаҳмидан хоҳед нархи телефон дар магазини Realfon айрӯи ҳамин видео агар шумо биёед 22490 рубл. ба ҳамин нарх метавонед ки хайрдорӣ кунед. агар ай дига моделҳои телефонҳо нархномаша фаҳмидан хоҳед телеграм канали Realfon Москваро пайгирӣ кунед. дар инҷа боша ҳамаи нархҳо расветка памят оперативка айрӯи ҳамаи ҳамин памятош ҳамаш нархош гуфтагӣ ай. подробно метавонед ки хитон тамошо кунед ва вибра кунед. адресои мо агар омаданӣ бошед адресои мо шаҳри Москва метро Бутырская торговый центр Зеленый. доставка боша ҳамаи тараф дорем. просто дар рақами болоикрамдагӣ занг бизан алоқа ки операторҳо бошанд дар шумо оперативни ҷавоб хоҳанд дод. Itel A70 ва Tecno Camon 40 Pro 5G.